бо вуҷуди аз ҷониби тоҷикистон ва қирғизистон ба имзо расидани протокол дар бораи ба низом даровардани вазъият дар марз, ҷониби тоҷикистон якчанд амалҳои иғвоангези ҷониби қирғизистонро сабт кардааст. дар ин бора ҳамид ховар хабар медиҳад. ҷониби қирғизистон ҳолати аз хатти даргириҳо берун баровардани қушонҳо ва техникаи вазнини низомиро бар дурӯғ вонамуд карда, онҳоро дар нуқтаҳои аҳолинишини назди сарҳадии ноҳияҳои Лайлак ва Ҷаннолои вилояти Ботканти қирғизистон пинҳон мекунад. 18 сентябр дар наздикии дидбонгоҳи марзии сарҳадчӣ дар ноҳияи Лахши Тоҷикистон таҷҳизоти вазнини низомии пинҳоннамудаи иборат аз 4 воҳид БТР, БМП, ЗУ-22 мм ва ғайраи қувваҳои мусаллаҳи Қирғизистон ба мушоҳида расид. 19 сентябр дар наздикии нуқтаи аҳолинишини Лоҳутии шаҳри Кони Бодом макони ҷойгиршавии техникаи низомии пинҳоннамудаи қувваҳои мусаллаҳи Қирғизистон дар ҳаҷми 12 адад ошкор гардид. 19 сентябр дар фосилаи начандон дуртар аз дидбонгоҳҳои сарҳадии рақами 3 Нурободи ноҳияи Деваштичи Тоҷикистон ҳузури нерӯҳои вижаи Қирғизистон бо теъдоди 70 нафари мусаллаҳ муайян карда шуд. ҷониби тоҷикистон сабти мавридҳои зиёди нақси ҳарими ҳавоии тоҷикистон тавассути ҳавопаймоҳои бесарнишин аз қаламрави Қирғизистон идома медиҳад. ҳамин тариқ 19-20 сентябр парвози ҳавопаймоҳои бесарнишини қирғиз дар фазои шаҳри Исфара ноҳияи Деваштич, Бобоҷон Ғафуров, Ҷабуррасулов ва Рашти ҷумҳурии Тоҷикистон, постгоҳҳои сарҳадии Сарҳадчӣ ва Ширинчашмаи ноҳияи Лахш, Росровуд ва Муряки ноҳияи Деваштич, инчунин дар болои қисмҳои низомии Вазорати Мудофиӣ Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мушоҳида расид.